ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умеддорам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. боз ҳам оғоз мекунем видеои имрӯзаро аз бозори Корвон ва аз анамин намуд паплинои арзон. бисёр гулои хушрӯомадаи нусхаи беҳад фасономадагӣ ҳастай. хостум барои шумо нишон диҳем. мо доставка дорем. Агар аз 5 та боло гиред, доставка дорем. марҳамат, анамин новинкое ки айни замон шумо дида истодаед. нархҳошон 60 сомонӣ. На кадомиша ки мегирад 3 метр 60 сомонай. бинед чӣ хеле хушрӯбош омадай. доинг нестай, вале хавси хушрӯван. Хеле тунуки бадам нестай. видеоро аз бозори Корвон, тарафи Пажарка, нулевой дарвоза ма ба навор гирифтагим ва айни замон пешниҳоди шумо шуда истодааст. агар ки омада дидан хоҳед, пас биёед ами якум рияда бинед беҳад зиёда ами паплинои ҳам арзон, ҳам мисол паплинои қиматтар, кадомеша ки баъд хоҳед интихоб кунед. хулас бинед чӣ қадар хушрӯ паплино омадай, нусхаҳои беҳтарин, ҳамаи ҳамино. баъзеҳош ҳатто вишивка дорад. дидед байни анамин гулода ҳам хеле яди вишивка омадагиай. 60 сомон 3 метрш. аз 5 та боло гиред, доставка ҳастай. дар рақамое ки дар экран ҳаст ватсапда шумо нависед, ма барои шумо мефаҳмонам доставкара. бинед чӣ хеле хушрӯ. паплинои 50 сомонаам ҳастай. мисол агар шумо дар паплини 50 сомона дар кор бошад, ваешам нависед, ма ба шумо мефаҳмонам кадомаш ки 50 сомонай. чӣ хеле паплино 50 сомона. бинед чӣ хеле нусхаҳошон хушрӯ омадай. бисёрш медонед ранги нусхаҳои сариян, лавдоманиян. ана инш бошад полосатый, ҳам паплиниш ғавсаки хушрӯй, ҳам худаш евростилай. намедонам ака и борози нав омадагиай. дарав мумкин ки и тамом шава. дидед платьяда аҷоиб меоя, куртапочадам хушрӯ меоя. нусхаи чакан дора, нусхаи инаи детскай. аз има худам гирифтам барои кӯдако. хеле мулоимаки ғавсакай. аз ба фикрам тамом шид. бо намедонам агар наёя. ба ҳастана ин Hermes. ҳамихе паплини сиёҳ. гули Hermes. бренди Hermes. хулоса ҳама намудаш ҳастай. кадомеш ки дар корай шумо нависед, ма ба шумо мефаҳмонам ки мо чӣ хеле доставка мекунем. боқӣ умеддорам ки сиҳату саломат ҳастед ва бо мо мемонед ҳама вақт. ин буд видеои имрӯза аз бозори Корвон, тарафи Пажарка, нулевой дарвоза, якум рияд. баъд аз анамин курпачафурӯшҳо. хайр.